Мо дахл надорем. Идораи нақлиёти шаҳри Москав мегӯяд, ки масъули нашр ва часпонидани варақаҳои таҳқиромез дар нисбати муҳоҷирони тоҷик нест. Дар Украина ҳамсари марди чечени муттаҳам ба суиқасд ба ҷони Владимир Путин, президенти Русия, кушта шуд. Вазорати умури дохилии Украина гуфт, ки дар ин ҳамла шавҳари зан ҳам ҷароҳат бардоштааст. Ва баъди Умед 88 навбати Тоҷик Трансгаз. Ҳукумат талаб кардааст, ки корхона қарзи давлатиро бо фоизаш баргардонад, аммо масъулони ширкат ситонидани мафоди қарзро ғайримантиқӣ медонанд. ЖСК Тоҷик Трансгаз тасмим гирифтааст, ки нисбат ба фоизҳои ҳисобкардашудаи маблағҳои ҷарима аз рӯи суд тасмим гирифтааст, ки шикоят барад. Идораи нақлиёти шаҳри Москав мегӯяд, ширкати Московский транспорт ба варақаҳои таъхиромез дар нисбати муҳоҷирони тоҷик ҳеҷ иртибот надорад. Ба гуфтаи шоҳидон, чанд рӯз ба ин сӯ дар истгоҳҳо ва нақлиёти шаҳри Москав варақаҳоеро часпониданд, ки дар он дар шакли шеър тоҷикон бо ибораҳои аблаҳу халқи чиркин ва пур аз маводи мухаддири манфур тасвир шуданд. Ҳанӯз маълум нест, масъулияти нашр ва паҳн кардани ин варақа кори дасти кист. Фаъолони ҷамъиятӣ дар Русия мегӯянд, бори аввал нест, ки чунин варақаҳо паҳн мешаванд. Аз рӯи ин коғаз метавонанд, ки делои ҷиноӣ кушоянд. Ва гуфтанӣ ҳастам, ки чунин рафторҳо солҳои пеш ҳам буданд. Ба худи ман як нафар ҳам расмеро фиристода буд соли гузашта, ки дар яке аз хатсайрҳои автобус дар вилояти Москав дар он на дар бораи тоҷикон, умуман дар бораи муҳоҷирон навишта шуда буд, ки агар ки шумо донед, ки онҳо дар куҷо зиндагӣ мекунанд ва кор фаъолият мекунанд, ба мо занг занед, мо рафта онҳоро аз он ҷо меронем ва шаҳрро тоза мекунем. То кунун назари расмии мақомоти Москав роҷеъ ба ин варақаи таҳқиромез нашр нашудааст. Русия солҳои истиқлолият ба макони кору даромади садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон табдил шудааст, ки бо сабаби бекории шадид ба ин кишвар дунболи кор мераванд. Зимнан, дар идомаи мавзӯи Русия, ҳамин лаҳзао маълум шуд, ки шумораи қурбониёни садамаи маргбори нақлиётии дирӯза дар вилояти Саратови Русия, ки ҳамашон муҳоҷирони тоҷик буданд, ба 5 нафар расид. Дар ин бора дар охири барнома бароятон маълумот хоҳем дод. Шаби гузашта дар канори Киев Амина Окуева кушта шуд. Ӯ ҳамсари Адам Осмаев аст, ки соли 2012 бо иттиҳоми таҳияи суиқасд ба ҷони Владимир Путин, президенти Русия, дар Украина боздошт шуда буд. Вале Украина аз истирдоди номбурда ба Русия худдорӣ намуд ва аз он замон ин оилаи чечен дар Украина ба сар мебурд. Амина Окуева бо Адам Осмаев дар соли 2014 дар ҷангҳои Донбасс низ ширкат карданд. То бистуни имсол ин зану шавҳар тавонистанд аз як суиқасд ҷон ба саломат баранд. Соҷидаи Мирзо мавзӯъро идома медиҳад. 30 октябр ҳамсари як марди чечен, ки ба суиқасд ба ҷони президенти Русия Владимир Путин муттаҳам шудааст, дар наздикиҳои шаҳри Киев ба қатл расид. Вазорати умури дохилии Украина мегӯяд, ки дар ин ҳамла шавҳари ин зан низ ҷароҳат бардошт. Дар маконе ки ҷинояткорони ношинос ҳамла карда, мошинеро бо ду шаҳрванд мавриди оташ қарор доданд, гурӯҳи тафтишотӣ корро оғоз кард. Яке аз мусофирони мошин кушта шуд, дигарӣ дар шифохона аст. Хадамоти вазорати умури дохилии Украина дар шабакаи Фейсбук навиштанд, ки ҳангоми убури кӯча мошини Амина Окуева ва Адам Осомаевро афроди номаълум аз камингоҳ ҳадафи оташ қарор доданд. Ӯ аз сараш тир хӯрд. Ман кӯшиш кардам, ки мошинро аз ҷои ҳамла ҳар чиз дуртар барам. Баъд муҳаррики мошин мутаваққиф шуд, зеро тир ба муҳаррик ҳам исобат карда буд. Ман кӯмаки аввалия расондам, вале ҷароҳат ҷиддӣ буд. Фикр мекунед, кори Русия аст? Бале, ин ҷо робита бо суиқасд ба ҷони вакили мардумӣ Масейчук ба назар мерасад. Дар ин ҷо гурӯҳи террористӣ фаъол аст. Куштори Окуева чанд рӯз пас аз қатли вакили мардумӣ Иҳор Мусайчук ба вуқӯъ пайваст. 26 октябр бар асари бомбгузорӣ ҳамроҳ бо раҳбари ҳизби радикали Украина Мусайчук як раҳгузар низ ҳалок шуд ва се тани дигар захм бардошт. Окуева як муддат дар ситоди Мусайчук ба ҳайси мушовир ифои вазифа карда буд. Окуева ва Осамаев моҳи июн низ мавриди суиқасд қарор гирифта буданд. Окуева дар ҷангҳои шарқи Украина дар батальони ба номи президенти пешини Чеченистон Ҷоҳар Дудаев иштирок кард ва аз дасти фармондеҳи украинӣ тапонча ҷоиза гирифт. Ӯ масъули ҳамлаи моҳи июнро бо ҳамин тапонча маҷрӯҳ карда буд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Пол Манафорт, раиси собиқи ситоди интихоботии Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, иттиҳомот ба зидди худро рад кард. Парвандаи ӯро дар чорчӯби як тафтиш дар бораи интихоботи раиси ҷумҳури Амрико дар соли 2016 таҳқиқ карданд. Ин тафтиш барои маълум кардани он аст, ки оё дар воқеъ Русия ба интихоботи Амрико дахолат кардааст ё не. Тоири Сафар гузориш медиҳад. Пол Манафорт, раиси собиқи ситоди интихоботии Доналд Трамп, бояд дар ҳузури додгоҳ ҷавоб бидиҳад. Иттиҳомот, ки ба ӯву шарикаш Рик Гейтс эълон карданд, бисёр сахт аст. Ӯро ба 12 ҷиноят муттаҳам мекунанд: тавтиа алайҳи Амрико, анҷоми маъмурият барои кишвари хориҷӣ бидуни сабти расмӣ, изҳороти дурӯғ ва пулшӯӣ. Вакили дифоъаш гуфт, баъзе иттиҳомот беасос аст. Иттиҳоми доштани ҳисобҳои бонкии офшорӣ барои интиқоли пул ба Иёлоти Муттаҳида, ки гӯё пинҳон кардани даромад ба ҳисоб меравад, ба назари ман иттиҳоми масхараомез аст. Ба Пол Манафорт дар чорчӯби таҳқиқи қазияи иртиботи эҳтимолии атрофиёни Трамп бо ҳукумати Русия иттиҳом эълон шуд. Хабарнигорон маълум карданд, ки Манафорт бо соҳибкорони Русия ҳамкорӣ доштааст. Худаш мегӯяд, ҳамкорӣ ба интихобот ҳеҷ иртиботе надошт. Дар санадҳои додгоҳӣ, ки рӯзи 30 октябр нашр шуд, ҳеҷ чизе дар бораи Доналд Трамп ва маъракаи пеш аз интихоботиаш гуфта нашудааст. Кохи Сафед гуфт, иттиҳомот ба зидди Манафорт ҳеҷ робитае ба интихобот надорад. Эълони имрӯза ҳеҷ иртиботе ба раиси ҷумҳур надорад. Ҳеҷ иртиботе ба маъракаи интихоботиаш ва ё фаъолиятҳои вобаста ба он надорад. Худи Доналд Трамп рӯзи 30 октябр дар саҳифааш дар Твиттер навишт, тамоми иттиҳомот ба ҳодисаҳои чанд соли пеш иртибот мегирад ва иртиботи атрофиёни ӯ бо Русия дар замони интихоботи президентӣ собит нашудааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Бо шиддат гирифтани қазияи буҳрони қарздории ширкати таъминкунандаи маводи суғд Умед 88 аз давлат, акнун зоҳиран навбати корхонаи Тоҷиктрансгаз расид. Ҳоло ҳукумат аз ин ширкат талаб кардааст, ки қарзи аз давлат гирифтаро бо фоизаш баргардонад. Гап сари миллионҳо сомоние меравад, ки аз 6 сол ба ин тараф ҷамъ шудааст. Аммо масъулини ширкат ба чунин тақозо посухи дигар доранд. Гузориши навбатиро тамошо мекунем. Додгоҳи иқтисодии Душанбе корхонаи давлатии Тоҷиктрансгазро муваззаф кардааст, то 10 миллион сомонӣ қарзи аз давлат гирифтаашро бо ҷаримааш баргардонад. Тоҷиктрансгаз мегӯяд, ҳукми суди иқтисодии Душанберо дар мавриди пардохти маблағи қарз қабул дорад, аммо ба қарори пардохти фоизҳои аҳдшиканӣ дар ҳаҷми то 6 миллион сомонӣ розӣ нест. Шӯъбаи ҳуқуқи ЖСК Тоҷиктрансгаз тасмим гирифтааст, ки нисбат ба фоизҳои ҳисоб кардашудаи маблағҳои ҷарима аз рӯи суд тасмим гирифтааст, ки шикоят барад. Соли 2011 ҳукумат барои таъмин намудани шаҳри Душанбе ва корхонаҳои саноатӣ ба гази Ӯзбекистон ба ҷамъияти саҳомии Тоҷиктрансгаз 10 миллион сомонӣ ҷудо кард. Мутаассифона, баъзе корхонаҳои азим, аз он ҷумла ба монанди Лаъли шаҳри Хуҷанд, то ҳанӯз аз мо зиёда аз 6 миллион сомонӣ қарздор аст. Ва ин маблағҳо аз ҳамон маблағҳое, ки 10 миллион тибқи супориши ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ЖСК Тоҷиктрансгаз қарз гирифта буд, фаро мегиранд. Олимҷон Раҳимов гуфт, корхонаи шишабарории Лаъл муфлис шудааст ва феълан ба онҳо баҳси судӣ доранд. Дар Тоҷиктрансгаз инчунин ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки музокироти худро бо Ӯзбектрансгаз оғоз кардаанд. Имконияти воридоти гази табиӣ ба Тоҷикистон дар соли 2018 фароҳам омадааст. Имрӯз дар марҳилаи ҳаҷми воридот ва нархи он мо гуфтушунидро идома дорем. Мавриди ба мувофиқа расидан, дубора барқарор кардани интиқоли гази табиии воридотӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст. Ба қавли масъулини Тоҷиктрансгаз, бо пайдо шудани ин сарчашмаи даромад, пардохти 10 миллион қарзи Вазорати молияи Тоҷикистон имконпазир мешавад. То соли 2013 ширкати Тоҷиктрансгаз аз 200 то 600 миллион кубометр гази табииро ба Тоҷикистон интиқол медод. Дар шумули харидорони аслии он корхонаи алюминии Тоҷикистон ва заводи сементи шаҳри Душанбе буданд. Қарздиҳии Вазорати молияи Тоҷикистон ба ширкатҳои тиҷоратӣ баъди қазияи Умед 88 вирди забонҳо шуд. Ва ҳоло баромадани иттилоъ дар бораи қарзи чанд миллиона, ки боз ҳам дар он номи ин вазорат зикр меёбад, ба қавли таҳлилгарон мояи нигаронӣ ҳам ҳаст. Тавре дар оғози барнома хабар дода будем, дар вилояти Саратов дар натиҷаи як садамаи автомобилӣ 5 шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳалокат расиданд. 6 нафари дигар дар бемористон қарор доранд. Сафорати Тоҷикистон дар Москав гуфт, ҳувияти ҳалокшудаҳо ва захмиёнро мушаххас кардааст. Полиси вилояти Саратов мегӯяд, ки ҳодисаи мудҳиши бархурди як микроавтобусу мошини борбари КАМАЗ шоми дирӯз рух дод. Дар дохили микроавтобус шаҳрвандони Тоҷикистон нишаста буданд. Тафтиши пешакӣ муайян кардааст, ки мошини КАМАЗ нагузоштааст микроавтобус аз роҳ убур кунад. Аз рӯи ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва сафорати Тоҷикистон дар Русия ҷузъиёти садамаро таҳқиқ дорад. Ва дар Тоҷикистон сар аз имрӯз сабқати футболбозони дастаҳои мунтахаби ҷавонони кишварҳои Осиё барои роҳ ёфтан ба мусобиқоти қаҳрамонии футболи Осиё 2018 оғоз мешавад. Қабл аз шурӯи ин сабқат дар шаҳри Душанбе нишасти хабарӣ баргузор шуд ва сармураббии дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ба тавонмандии футболбозон баҳо дод. Ҳамкори мо Нарзуллои Латиф ҳам дар ин нишаст буд. Аз 31 октябр то 8 ноябр дар шаҳрҳои Душанбе ва Ҳисор мусобиқоти интихобии қаҳрамонии футболи Осиё дар гурӯҳи Б баргузор мешавад. Дар ин гурӯҳ 5 дастаи мунтахаби ҷавонони зери 19-солаи Бангладеш, Молдив, Тоҷикистон, Шри-Ланка ва Узбакистон ширкат меварзанд. Мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон аввалин бозиашро 31 октябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бо тими Бангладеш анҷом медиҳад. Дар як нишасти хабарӣ, ки 30 октябр дар шаҳри Душанбе доир шуд, Мубин Эргашев, сармураббии тими мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон, иброз дошт, ки вазифаи даста роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии мусобиқоти қаҳрамонии футболи Осиё 2018 мебошад. Я бы не сказал, что Ман гуфтанӣ нестам, ки ба ҷуз Узбакистон дастаҳои дигар сустанд. Ба ман бозиҳои Бангладеш, Шри-Ланка ва Малдив писанд аст. Онҳо моҳи сентябр мусобиқа доштанд. Ман наметавонам бигӯям, ки аз рақиби аввалинамон Бангладеш як сару гардан болоем. Ҳоло футбол дар ҷаҳон рушд меёбад ва дастаи Бангладеш ҳам пеш меравад. Бозии Бангладешро бо Ҳиндустон ва Шри-Ланка тамошо кардем. Маъқул шуд. Мо мекӯшем, ки хуб бозӣ кунем, зеро аз бозии аввал бисёр чиз бастагӣ дорад. Футболбозони ҷавони тоҷик 4 ноябр бо мунтахаби Шри-Ланка, 6 ноябр бо тими Молдив ва 8 ноябр бо дастаи Узбакистон рақобат мекунанд. Бар асоси дастури мусобиқот ба марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии футболи Осиё 2018 миёни дастаҳои мунтахаби ҷавонони зери 19 сола, ки соли оянда дар Малайзия барпо мегардад, ғолибони 10 гурӯҳи интихобӣ ва панҷ дастае, ки дар гурӯҳҳои худ ҷойҳои дуввумро мегиранд, аз рӯи нишондодҳои беҳтарин роҳ меёбанд. Додгоҳи Ӯзбекистон як донишҷӯро барои бадрафторӣ бо ҳамсабақаш ба 6 соли зиндон маҳкум кард. Рафтори ин донишҷӯ хашми мардумро дар кишвар барангехт. Бино ба гузоришот, додгоҳи ноҳияи Миробод Исломбек Тулаганови 18-соларо барои осеби марговар расонидан ба ҳамкурсаш Ҷасур Иброҳимов рӯзи 30 октябр ҷазо дод. Ба гуфтаи аъзои хонаводаи Исломбек, донишҷӯи коллеҷи тиббии Боровский дар шаҳри Тошканд моҳи майи имсол Ҷасурро ба ҳадде задааст, ки ӯ баъди як моҳ даргузашт. Марги ҷавони 17-сола мардумро ба ҳадде хашмин кард, ки дар Тошканд ба тазоҳурот баромада, аз мақомот хостанд гунаҳгорро ҷазои сазовор бидиҳанд. Ин чанд матолиби муҳиме буд, ки то ин лаҳзаҳо дар ихтиёр доштем. Хабару гузоришҳои бештар аз инро шумо азизон метавонед дар сомонаи мо cw.ozodi.org, саҳифаи вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мисли Фейсбук, Твиттер, Одноклассник тамошо кунед. Ташаккур барои ҳамроҳӣ. Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.